که از ماه اپریل سال 2024 پاتنت نمیتیان برای کار و فعالیت کردن. سر میکنن امیگا بروسای نه ایگا بیاگون اساس نداره. سلام тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. оиди надодани патент дар як шаҳри Русия суҳбат мекунем. Бо диққат тамошо кунем. чхеле ки медонен анкета пур кардани грин карта аллакай сар шидагиай. нафарҳое ки мехоҳен грин картаҳои худтона пур бикунен, рақами WhatsApp дар рӯи экран мебирояд, бинависонед маълумоти пураш барои шумо мерава. дар як сол як маротиба грин карта пуркунӣ мешава ва нафаре ки соҳиби ҳамин чиз мешава озодона метавонад ки ба Америка сафар кунад. ҳоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар вилояти Нижний Новгород аз 1 октябр додани патент барои кор ба хориҷиён боздошта шуд. дар ин бора раёсати масоили муҳоҷирати сараёсати вазорати корҳои дохилии Русия дар ин минтақа хабар додааст. ба иттилооти ин мақомот додани патент ба шаҳрвандони хориҷӣ барои ҳуқуқи кор бар асоси фармоиши вазорати корҳои дохилии Русия таҳти рақами 1198 аз 13 феврали соли ҷорӣ қатъ карда шудааст. қобили зикр аст ки аз моҳи апрели соли 2024 ба муҳоҷирон дар вилояти Нижний Новгород кор дар таксӣ манъ шуда буд. гуфта мешавад ки дар зарфи 7 моҳи соли 2024 вуруди хориҷиён ба ин ҷо ба миқдори 24% кам шудааст. қаблан дар минтақаҳои Русия ба кори муҳоҷирон дар баъзе соҳаҳо маҳдудиятҳо ворид карда шуда буд. гуфта мешавад ки айни ҳол дар 23 минтақаи Федератсияи Русия барои бархе аз муҳоҷирон маҳдудиятҳо ворид кардагиянд барои кору фаъолият кардан, махсусан ба таксӣ ва дигар корҳо. аз 1 январ дар шаҳри Москварам маҳдудиятҳо низ ворид карда мешавад дар ҷойҳое ки мо номбар кардем. акнун комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат гӯш кунед. агар нафарҳоеда ки авиакассаи арзон дар кор бошад, ба тамоми самтҳо бениҳоят нархи арзон қатъӣ шумо метавонед ки аз ин ҳамин номере ки рӯи экран мебирояд дастрас бикунед. одамои бовариноканд ва дар муддати 5-10 дақиқа кори шуморо 100% буд мекунанд. суҳроб нависондай: ассалому алайкум ака. номери регистратсия месанҷидагӣ дар навор мо. мутаассифона мо надорем одаме ки регистратсияро проверка кунад, мақсад нест хеле додам. як нафари дигар нависондаи: салом акаи Сорбон. границаҳо маҳкам шидаанд ё ин ки не? Не, границаҳо маҳкам шидагӣ нестанд. чӣ хеле ки пеш буд ҳамун хел ҳаста ёзидам. раҳимов нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. акамара патентам отказ шидай. граница бигзарам биём. кор метавонам бо. агар ки аннулировад нашида бошад, бале, лекин агар аннулировад кардагӣ бошам патенти шуморо, вақте ки границарам бигзарем, дигар то муддати 1 сол наметавонем ки патент бигирем. наимов нависондай: ака ассалому алайкум. граница мебарам мебиёра, худаш мегузарад, дар уҷа проблема намешавад. нафароеро ки мо барои граница тавсиятон метиҳем, ҳамвора занг бизанен, қатъи худшон суҳбат кунен ва мисол гарантиятон ки додан, баъд метавонен сафар кунен. ба ҳар ҳол одамои бовариноканд. танҳо нависондай: салом алайкум акаи Сорбон. хуб ҳастен? барои яккаписарон ваени билет метаҳанд ё ягон ҳуҷҷати дигар? барои яккаписарҳо ҳуҷҷат метиҳанд дар ҳолате ки шумо рафта худтона ба қайд монед, дар ҷои зистон дар военкомати ҷои зист муроҷиат мекунед. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. хоҳиш мекунам ҳамин саволи мада ҷавоб диҳед. ман 2 сол граница гузаштагиам, 3 моҳ пас ва тӯли 4 моҳ мешавад ки бе прописка. ман метавонам моҳи декабр тоҷикистон бирам, баъд 3 моҳ пас гашта биём, документ кунам, ё ки дар соли 2025 медорам дар авф. ин зависид аз рӯзи омадантон мекунад ки дар таможни контрол мисол аз шумо регистратсия талаб накунанд, агар просто барои проверка ҳеҷ чиро тафтиш ки накунанд бигзаред, бале бо метавонем ки бирем. лекин боз баъзе вақтҳое ҳастае ки проверка мекунанд, патент талаб мекунанд, мисол регистратсия талаб мекунанд. ҳамин чизоро пешкаш ки накунед, баъд запретон мекунанд. як нафари дигар нависондай: салом алайкум ака. ман натонистам патент кардам. як бор граница рафтам, регистратсия доштам. метавонам дар тоҷикистон 1 моҳ бестам бубрам Питер, бобарам Питер. вақте ки шумо мебиёед ба ҷумҳурии Тоҷикистон, агар мигратсиони картаи гос сиқатӣ бошен, 3 моҳ пас ҳақ дорем бирем.
агар мигратсиони картаи работа қатъ бошен, мисол дар вақти дилхоҳ бо метавонед обратно биред. Як нафари дигар нависондаи салом ака, ҷавоб те. Додарам 6 моҳ мешавад дар хизмати ҳарбӣ. Ман акашам, маро ба хизмат мебаранд, ҷавоб те ака. Агар дар оила зиёда аз 2 писар бошед, бале, шумоram даъват мекунам. Як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум акаи Сормон. 2025 ҳамаи муҳоҷироро сир мекунанд. Ами гап ростае? Не, и гап ягон асос надора, ягон воқеият ҳам надора. Абдуллоев нависондаи хабари хуш нест, ҳама вақт воҳима. Хай ҳама вақт дар назари ту ҳамин хеле ки намоён боша, хубаш тамошо накун. Дар ин ҳастаи мардуме ки тамошо мекунанд. Биёем бародари азиз ва гироми қадр, видеои имрӯзаро ба ҳамин ҷамъ бас кунем. Саволотонро метавонед дар комментария бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.